Ассалому алайкум бародарони азиз. Шумо блоки тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шавқовар ва муфидро эҷод хоҳем кард. Имрӯза мавзӯи мо яке аз олимҳои бузурги тоҷик мебошад. Абуалӣ ибн Сино яке аз бузургтарин донишмандон ва пизишкони замони худ аст. Ҳамчунин ахтаршинос, астроном, химик, биолог, олими мантиқ, палеонтолог, математик, физик, шоир, равоншинос, файласуф, табиатшинос, муаллим ва адиби бузурги исломии форсу тоҷик аст ва ӯро Аристотели Шарқӣ меноманд. Вай беш аз 450 рисолаи илмӣ навиштааст, ки то замони мо танҳо 240 то аз он мафзун мондаанд. Ин рисолаҳо тамоми соҳаҳои илмро фароҳам гирифта, хусусан 150 тояшон дар илми фалсафа ва беш аз 40 тои дигар дар илми пизишкӣ ҳастанд. Маъруфтарин асарҳои ӯ китобҳои Алшифо ва Конун ҳастанд, ки аз бузургтарин донишномаҳои илмӣ ва фалсафии ҷаҳон буда, дар донишгоҳҳои Аврупо то асри 19 истифода бурда шудаанд. Ибн Сино доир ба таъсили илм мегӯяд: ягон шаб пурра нахуфтаам ва рӯзона ба ҷуз омӯхтани илм ба коре машғул нашудаам. Дар тарҷумаи ҳоли худ ӯ меоварад, ки дар 18-солагиаш дигар барояш ҳеҷ чиз намонда буд, ки омӯзад, ва ӯ пешсафи бузургтарин олимони маъруфи давр эътироф гардидааст. Ибн Сино номи пуррааш Ҳусайн ибн Абдуллоҳ ибн Ҳасан ибн Алӣ ибн Сино мебошад. ӯ соли 980 дар деҳаи Афшана дар шаҳри Бухоро дар оилаи тоҷик ба дунё омадааст. Падари ӯ Абдуллоҳ олими исмоилӣ ба обрӯе аз Балх буда дар дарбори подшоҳ кор мекард. Номи модараш Ситора буд. Дар синни зодрӯзи Ҳусайн падараш ҳамчун ҳокими яке аз вилояти амири Сомонии Нӯҳ ибн Мансур кор мекард. Аз ин рӯ писарашро дар мактабҳои беҳтарини Бухоро хонондааст. Ниҳоят дар синни 10-солагиаш Ҳусайн Қуръонро омӯхта, онро ҳифз намуд. Дигар Абуалӣ лақаби шайх гирифт, зеро ҳар касе ки Қуръонро аз ёд мекард, ӯро сарфи назар аз синну солаш шайх мегуфтанд. Вай ҳамеша чун беҳтарин толибилм эътироф мегашт. Шеваи баҳс, одоби музокира, тарзҳои эътироф ба ҳариф ва ҳусни муховараро нағз омӯхта буд. ҳаёти Абуалӣ ибн Сино баъди пош хӯрдани давлати Сомониён душвору дарбадар шудааст. Вай ҳатто 4 сол дар зиндон ҳаёти худро гузаронидааст ва ба ин ҳам нигоҳ накарда кори илмии худро давом додааст. Мақоми Сино дар ҷаҳон баробари чунин олимҳо мисли Исаак Ньютон, Галилео Галилей, Алберт Эйнштейн ва монанди инҳо мебошад ва номашро Авиценна мегӯянд. Шумо худ ҳоло ки сурати морро дар аломатҳои тиб мебинед, маҳз аз фаъолияти Сино сарчашма дорад. Дар шаҳри Душанбе бошад, беморхонаи замонавиро ба номи Сино кушоданд, ки ба мардум хизматрасониҳои баландсифатро пешкаш менамоянд. Инчунин яке аз қуллаҳои баланди кӯҳи Тоҷикистон, ки қаблан ба номи Пиклелина маълум буд, ба номи ин мутафаккир гузоштаанд. Якчанд филмҳои замонавӣ аз ҷониби Олмон, Русия, Узбекистон ва Тоҷикистон ба васфи Абуалӣ Сино ба навор гирифта шудаанд. бо ҳамин видеои мо ба охир мерасад. Агар маълумоти мо барои шумо писанд омад, лайк паш карданро аз ёд набароред ва ба шабакаи мо обуна шавед.